салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. баъдан банда ҳаминро гуфтаниам ки имрӯз ман як хабари муҳим дорам, яъне ин хабари муҳимро мерасонам, ба шумо пешниҳод мекунам. шукронаи аллоҳ ки вақт ёфтам ва ин видеоро ба шумо пешниҳод мекунам. ин видео дар бораи чи аст? Дар бораи ба роҳи осонӣ гирифтани гражданство, яъне гражданини Федератсияи Русия шудан ба кадом роҳ. вазорати меҳнат, яъне ки минтруди Федератсияи Русия моҳи май як приказ фармонро, яъне ки таҳти баррасӣ қарор дода буд. ҳамин фармон прикази минтруд, яъне вазорати меҳнати Федератсияи Русия 15 декабри 2023 сол ба қувваи қонунӣ медарояд, яъне дар амал, яъне ки иҷро мешавад. барои ҳамин нафароне ки мехоҳанд ки ба Федератсияи Русия омада аз рӯи касбу кори худашон кор кунанд ва тезтар шаҳрванди Федератсияи Русия шаванд, метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва барои савоб ба дигарон фиристонед, падилитса кунед, лайк гузоред, то ки ҳамон видео паҳн шавад дар саҳифаи YouTube ва дигарон низ бубинанду истифода баранд. ҳам савоб барои ман расад, ҳам барои шумо. фақат як чизро гуфтаниам ки Аллоҳи ягона, Аллоҳи бузурги мо дар Қуръони Карим дар сураи Ал-Исро гуфтааст ки яъне инсон махлуқи носипос аст. инро ман нагуфтам, инро Аллоҳ гуфтааст. ба кадом сабаб гуфтааст? яъне гуфтааст ки вақте ба вай мусибат, ғам медиҳам, нобарорӣ медиҳам, ношукрӣ мекунад, манро ёд намекунад, яъне аз ман талаб намекунад, бисёр ношукрӣ мекунад. вақте ки ба ӯ боигарӣ медиҳам, давлати зиёд медиҳам, мансаб медиҳам, дар ин ҳолат ҳам ношукр аст, яъне намозро фаромӯш мекунад, серкор аст, фақат дар фикри пул аст, дар фикри сафарҳо аст, дар фикри масалан дар баромад кардан дар интернетҳо. бо ҳамин масалан сабабҳо дар вақташ намозро намехонад, ё умуман намоз намехонад, ё қазо мехонад, ё рӯза намегирад, ё ки ҳатто меҳру муҳаббати самимиро дар байни хешу табор, ҳаду ҳамсоя, яъне ки дур мекунад. яъне чӣ хел гем, салом алейк намекунад ба шаҳрвандон, ба табақаи поёнӣ соз гап намезанад, аз ҳолу аҳволи беморон ягон хешу табор ё ягон масалан шахсе ки камбағал аст, камбизоат аст, хабар намегирад. яъне хулас махлуқи носипос мешавад. инро дар сураи Ал-Исро гуфта шудааст ки инсон махлуқи носипос аст. барои ҳамин гуфтааст ки рӯзи бадам масалан бинад ношукру носипос аст, рӯзи нек ҳам бинад ношукру носипос аст. бандаро ин ки гуфтааст Аллоҳи бузург ваҳо додааст. ҳаминро ман гуфтаниам ки ҳастанд нафароне ки сипос мекунанд, нафароне ки шукрона мекунанд, зикри зиёд мекунанд, ҳастанд чунин нафарон, аммо хеле каманд. бисёрашон ба чӣ дода шудааст? ба ҷустуҷӯи кор, маблағ, масалан аз куҷо чӣ қадар пул ёбам, шабу рӯз намоз фаромӯш, рӯза фаромӯш, зикри Аллоҳ фаромӯш. аммо фикр намекунад ки ризқро кӣ медиҳад? Аллоҳ медиҳад. некиро кӣ медиҳад? Аллоҳ медиҳад. мушкилро кӣ осон мекунад? Аллоҳ осон мекунад. ғайри Аллоҳ ҳеҷ кас намекунад. вақте ки ҳамин видеои ман мемонад, миллионҳо инсонҳо мебинанд, аммо барои ман лайк умуман лозим нест. ба худо қасам, барои ман подписатсия ҳам накунед, аъзои канали ман ҳам нашавед, лайк ҳам нагузоред, парво надорам. ман фақат ба хотири савоб анамин канали ютубро кушодам ки ба мардум хизмат кунам, ба халқ, ба мардуме ки пул надоранд да адвокат юрист супоранд. ҳозир ягон адвокат юрист ба воситаи телефон, ба воситаи масалан сайтҳои интернетӣ ҳеҷ вақт маслиҳати бепулам намедиҳад, хизмати бепулам намекунад. вай инсон меҳнат кардай хондай. вай чӣ зарур аст ки рӯзе 10-15 каса бепул маслиҳат медиҳад? вай барои чӣ хондааст набошад? ман ба хотири савоб, ба хотири хубӣ, ба хотири як кори нек анами канали ютуба кушодам ки ба мардум некӣ кунам. некии ман назди Аллоҳ ҳисобида шавад, дар дафтари аъмоли ман навишта шавад. фардо рӯзи қиёмат дафтари аъмоламро бисёр мехоҳам ки ба дасти ростам гирам. ба ҳамин мақсад ман ҳамин канали ютубро кушодам ва хизмат ба мардум карда истодам ки мардуме ки имконият надоранд, шароит надоранд, аз ҳамин канали ман истифода баранд бепул ройгон. ман фақат дар ютуб бепул ройгон маслиҳат метиҳам, фақат дар ютуб. инро бояд донед. ба хотири Аллоҳ, ба хотири халқ, ба хотири мардум, ба хотири мусалмонҳо ва дигарон. ҳаминро бояд донед ки вақте ки тамошо мекунед, донед ки ягон нафарам ҳаст ки ба онам ҳамин проблема дорад ва мехоҳад бибинад. падилитса кунед, лайк монед, лайк гузоред, ҳамун дар саҳифаи ютуб зиёд чи дигарон мебинанд. тоҷикон на ин ки дар тоҷикистонанд, дар қазоқистон, қирғизистон, узбекистон, ҳамаи давлатҳои
хориҷа тоҷикои мо зиёд ҳастанд. Аксарияти онҳо хешу таборошон дар Русия зиндагонӣ мекунанд. Аксарияти онҳо аз ҳамон давлатҳо ба Тоҷикистон масалан омада аз Тоҷикистон мехоҳанд ки ба Русия биёянд. аксарияти онҳо аз Тоҷикистон рафта дар дигар давлатҳо зиндагонӣ доранд ва мехоҳанд аз он давлатҳо ба Федератсияи Русия омада ҳуҷҷат кунанд, кор кунанд, зиндагӣ кунанд. барои ҳамин савоб гиред, кори нек кунед. вақте ки назди Аллоҳ як кори нек мекунед, 10 кори некро мебинед. вақте ки рӯзе як кори нек накардӣ, чӣ аз Аллоҳ интизор мешавӣ? вақте як касро хурсанд накардӣ, ба як кас гапи хуб нагуфтӣ, ба як кас як кори нек накардӣ, аз Аллоҳ интизори некӣ нашав. барои ҳамин гуфтаниам ки зиёд инсонҳо савол медиҳед, рақами телефони манро аз касе гирифтаед, занг мезанед ба WhatsApp, ба Telegram, ба имо, менависед, ман ҷавоб намедиҳам, шумо малол мешавед. ман хоҳиш мекунам ба ман занг назанед. якум. дуюм ки ман анами канали YouTube да 90% дар бораи саволҳои шумо ман ҷавоб додаам. марҳамат, ҳамун 10% видеоҳои ман дар бораи сафарҳои манан. ҳамунам дӯстонам илтимос мекунанд ки куҷое сафар кардӣ, видео кун, парто дар канали YouTube мо тамошо кунем. ба хотири дӯстон видео мекунам. дигар 90% дар бораи саволҳои анами мардумай, дар бораи зиндагии мардумай, дар бораи проблемаҳои мардумай. шумо метавонед дар канали ман дар омада, анами саҳифаи ман дар омада, калимаи видеоро ки пахш кардед, анами видеоро ки зер кардед, тамоми видеои ман мераванд. шумо ҳама инро набинед. як хелаш мега ки мо чӣ хел ҳамаи видеои шуморо тамошо кунем, тай 500 та видеоро мо вақт надорем. вақт надорӣ. ту ҳамон видеоро тез тез бин дар телефон ё компютер. кадом видеое ки ба шумо, ба саволи шумо ҷавобгӯ аст, ҳамона бин. ҳама инро чӣ мебинӣ? ана фаҳмиши мардуми мо. барои ҳамин дар канал дароед, шумо видеоро бинед, ба саволи худ ҷавоб гиред, яъне ки саволҳои такрорӣ надиҳед. вақте саволҳо такрорӣ мешаванд, ман ҷавоб намедиҳам. умуман ҷавоб намедиҳам, чунки видео дорам, чӣ ҷавоб диҳам? вақти қимати худро чаро гирам? ғайри ин гуфтаниам ки дар бораи пособия мат капитал, пенсия бисёр савол метиҳед, видео дорам, хоҳиш мекунам видеоҳоро бинед. ва нафарони савол бисёртар дар бораи пенсия медиҳед, госуслуки саҳифа видео кардам. як бор дар госуслуки худатон ариза пешниҳод кунед, ҷавоби хатӣ омад, ҷавоби хатиро ба ман дар WhatsApp-и ман равон кунед. имконият дошта бошам хонда ба шумо мефаҳмонам. аммо ман фақат дар YouTube хизмати бепул ба мардум мекунам. медароем дар Яндекс ки дар омадед, дар телефон, дар компютер, нависед дар Яндекс ки мана нависед ки контакти Минтруд РФ. контакти навиштед, анамин нишонаро дидед, знак, анамин знак, анамин Вазорати меҳнати Россия аст, яъне Минтруд. саҳифаи Минтруд ки дар омадед, нафарони русиро донед, қонуна донед, худатон бемалол занг мезанед, ҳама чия мепурсед. Минтруд чиро мефаҳмонад? Минтруд мефаҳмонад ки анамин приказе ки баровар 15 декабр 2023 ба қувваи қонунӣ медарояд, дар рӯйхати ҳамун кадом касбу кора қабул мекунанд. шумо бемалол рӯйхатро метавонед фаҳмонда. Минтруд бо чира мефаҳмонад? баъзе пособияҳо аз социали защита ба воситаи ҳамин Минтруд меоянд. шикоят доре, арз доре, пособия намегиред ё шуморо пособия надоданд, бо кадом сабаб шумо Минтруд бемалол занг зада мепурсед. аз занг задана ба воситаи электронии почта нависед, ҷавоб гиред, хубтар аст. ҷавоби хатӣ гирифтан хубтар аст ки аз болои вай шикоят кардан мумкин аст. Минтруд дар бораи инвалидҳо, маъюбоне ки маъюби бори аввал мешаванд, масалан ё ки маъюб ҳастанд, пенсияи кам мегиранд, ягон имтиёзҳои давлатиро намегиранд, маҳрум кардаанд онҳоро. анами Минтруд ҳамаи ҳаминоро ҷавоб метиҳад ба шумо. вақте ки шумо анами калимаи контактро дар ҳамин саҳифа ки пахш кардед, рақами телефонҳо мебарояд. шумо дар дигар давлат ҳам бошед, занг зада метавонед, дар ин Россия ҳам бошед, занг зада метавонед. ана ин телефони 8800 1000 телефони па Россия бесплатна аст. ба кадом рақами телефони аз Русия ба ин рақам занг занед, бепул аст. ним соат гап мезанед, 1 соат гап мезанед, муҳим русиро донед, саволҳои худро метиҳед, ҷавоб мегиред. ғайри ин гуфтаниам ки справочни да ҳама ҷо ҳаст. мана справочни чизеро хоҳед пурсидан, кадом шуъба, кадом аделро аз ҳамин Минтруд дар бораи чӣ савол доред, бо ҳамин рақам шумо метавонед фаҳмида. чӣ проблема доред, бо ҳамин рақам метавонед фаҳмида. ин рақам шуморо бо дигар рақами телефонро медиҳад. многоканални телефон инам ба тамоми саволи шумо ҷавоб медиҳад. мана ин электрони почташ, мана Mintrud@mintrud.gov.ru.
нафарони интернетро хуб мефаҳмед, русиро хуб мефаҳмонед, аз дигар давлатҳо ба ҳамин электрони почта менависед ки шумо соҳиби кадом касбу кор ҳастед, чӣ доред, чӣ ҳуҷҷат доред, электрик ҳастед, сварщик ҳастед, газовщик ҳастед, масалан муаллим ҳастед, духтур ҳастед, чӣ касбу коре доред, агар чӣ ҳунаре доред, ба ҳамин электрони почта нависед ки дар рӯйхати Минтруд ҳаст ҳамин касби мо ки мо омада кор кунем, баъд вид на жилса гирем, гражданство гирем. Кани ба шумо чӣ ҷавоб медиҳам? Марҳамат нависед, ҷавоби хатӣ гиред. агар натавонед, юрист адвокат пур аст, дар тамоми давлат муроҷиат кунед, ҳаққи хизмати онро диҳед, аз номи шумо ариза меравад ба ҳамин Минтруд, бо ҷавобро ба ҳамун номи шумо меравад, шумо мехонед. шумо ба воситаи юрист адвокатҳо метавонед ҳама чизе фаҳмида, ҳама яъне проблемаҳои худро ҳал карда, чунки онҳо қонунро медонанд, тарзи навишро медонанд, тезтар менависанд, тезтар ҷавоб барои шумо меояд. ғайр ин мана адреси министерства, мана бинед ин индексаш, мана 127994 ГСП 4 город Москва, улица Илинка 21. ин адресаш. нафароне ки интернет надоред, намефаҳмед, ба воситаи электрони почта наметонед, ба почта Россия анамин мактуб карда дар конверт анамин адреса менависед, адреси худтона пурра менависед, дар дохил мактубтона ба забони русӣ менависед, равон мекунед, инҳо мехонанд, мебинанд, месанҷанд, ба шумо бо ҷавоб медиҳанд. аммо хеле муҳлати зиёд меравад, 2 моҳ 3 моҳ ба дигар давлата ҷавоб меравад, ҳатто зиёд. а электрони почта қатъи тезтар мактуби шумо меояд ва тезтар шумо ҷавоб мегиред. ин адрес нафароне ки дар Москва бошанд, агар худашон ба ҳамин вазорат раванд, ба ҳамин министерства, масалан метроҳои Китайгород, Лубянка, площад Революция наздик аст ба ҳамин Минтруд, вазорати меҳнат наздик аст ҳамин метроҳо. бемалол худтон рафта бо бисёртар мефаҳмед. баъдан общий отдел, ин общий отдел шуъбаи умумӣ аст, ҷои аризаҳо аст. аз куҷои ариза супоридед, аризаи шумо дер ҷавоб омад, метавонед бо рақами анами телефон фаҳмед, мефаҳмед ки аризаи шумо чаро ҷавоб наомад, шумо ариза фалон число додаед. анаи факс, ба воситаи факс ҳам метавонед мактуб равон кунед, ҳуҷҷат равон кунед, яъне ки бо ин ҳамун электрони пошташон. отдел по работе с обращением граждан, масалан одамое ки дар бораи кор муроҷиат мекунанд, дар куҷо кор аст, чӣ кор аст, муроҷиат мекунанд, бо ҳамин рақами телефонҳо мефаҳманд. ҳамаро фаҳмидан мумкин, забони русиро донед, бемалол мефаҳмед. нафарони қабулгоҳи вазир, ҷонишини вазир ё кормандони дахлдору хоҳед даромада дар Минтруд, город Москва, улица Илинка 15, комната 103. бемалол. нафароне аз ҳамин саҳифаи Минтруд, ҳамин саҳифае ки ҳозир ман ба шумо нишон дода истодам, хоҳед ки обращение муроҷиат равон кунед ба ҳамин Минтруд, мана падад обращение пахш мекунед, бемалол навистан мегиред чӣ фикру мулоҳизае ки доред, ҳамуно бо ба электрони почта ба шумо ҷавоб медиҳам. ана ман пурра ба шумо фаҳмондам. ана мефаҳмонам ки вақте ки шумо фаҳмидед, аввал аз ҳамон давлатҳои худтон муроҷиат кунед, занг занед, нависед ба электрони почта, аниқ фаҳмед шумо чӣ касбу кор доред ва мехоҳед ки дар оянда шаҳрванд шавед, дар Русия ва кор кунед. ҳамаашро аз ино пурсед, савол ҷавоб кунед, рӯйхати кориро, кадом касбу корро пурра фаҳмед, баъд ба Русия биёед, сарсону саргардон нашавед. русиро надонед, ягон шахси русидонро гӯяд, ягон юрист адвокатро муроҷиат кунед, ба шумо мефаҳмонанд. ё агар хатӣ нависед, бо хубтар аст. аз телефон дида хатӣ нависед, ба электрони почта ҷавоби хатӣ гиред, ин бениҳоят ба манфиати шумо мешавад. телефон на он қадар боварӣ аст. ба хатӣ навистан ҷавоб гирифтан вай барои шумо хубтар аст. ана кунам приказе ки 15 декабр 2023 сол ба қувваи қонунӣ медарояд, оиди шаҳрвандони дигар давлат ба Русия омада кор мекунанд, вид на жилса мегиранд, гражданство мегиранд, ҳамуна ҳозир ман приказа ба шумо нишон метиҳам. медароем дар масалан документе ки дар омадем, инҷо мана бинед паслени 8 декабр 2023 информация додаанд, яъне ҳамин хел меравад. чӣ навигарию приказу фармонҳои аз ҳамин Минтруд шудааст, ҳамин хел қаторак дар саҳифаҳо аст. ба ман дигарош лозим нест, ба ман ҳамин приказе лозим ки дар 8 саҳифа ман инро хондам. ҳамин приказ, яъне ҳамин фармони навро ман хондам 8 саҳифада. ҳозир ба шумо нишон метиҳам. фармони нав мана
15 май 2023 تحت بررسی قرار گرفته است از طرف Минтруд Россия وزارت مهنت. приказ Минтруда России معنی تحت رقم 460 N از 15 مای 2023. انا همین پریکاز فرمان 15 دکبر 2023 تحت عمل قرار میگیرد. الکی سر میشود. قبول کردن شهروندان سر میشود. همون شهروندایی که از دیگر دولت ها میخوان اومده در اینجا کار کنن، گراجدانین شوند، انا همین پریکاز به همونا داخل دارد. برای گراجدانستا گرفتن. فقط این رو باید دونید که همین پریکاز برآورده شده است. از 15 دکبر سر میشود. اول نشون دادم رقم‌های تلفن و سایت‌های اینترنتی شما مراجعت کنید، پر را فهمید. درباره این پریکاز پر را فهمید. چی کسب و کار دارید گویید، از کدام دولت هستید، همش رو پر را فهمید. تا علاج تلفن نکنید، فقط الکترونی پشت دقتی نویسید. اگر شما صرفم نروید، یگان شخصی روسیدو نگوید و شما میفهموند کمک میکند. اگر که یوریس ادوکات یاوید با خوبتر حقی خدمت یوریس ادوکات رو میسپورید. یوریس ادوکات از نام شما از الکترونی پشت شما به همین مینترود عریضه می نویسد. پورا در عریضه و جواب میگردونند. پورا خواهش شما نوشته میشد. همون خواهش شما رو خطی همین وزارت مهنت مینترود به شما میگردوند. شما از الکترونی پشتتون گرفته میخونید. یعنی وقتی شما ادوکات یوریس در مراجعت میکنید، الکترونی پشت شما را مثلا میدهید به همون یوریس ادوکات و مثلا به جای شما عریضه می نویسد یا که التماس نامه می نویسد یا مراجعت نامه می نویسد، درباره همین پریکاز می نویسد و کسب و کار شما رو می نویسد. همه چیز رو سوال می دهد. اینها گرفته تستر مثلا بررسی میکنن و به شما تستر و الکترونیک پشتتون جواب روان میکنن. شما همون جواب رو خودتون عمیق میخونید و بعد با فایده شما باشد سفر روسیه میکنید، با فایده شما نباشد سرگردان نمیشوید. مهم اینه که سرگردان شدن لازم نیست، خراجات زیاد لازم نیست در این سال و زمان. برای همین من برای شما همین رو فهموندم، از روی قانون یافته من به شما پیشنهاد کردم که در حقیقت حتی من جای اساسیش رو خوانم و شما معناش همین بود фахмондам. من бine чина истер. Имеющий право на прием в гражданство Российской Федерации в упрощенном порядке. Диде? Она ми приказе Минтруд, ки 15 декабр 2023 ба қувваи қонунӣ медарояд. و خواهش میکنم نفرانی که گوش کردید ویدیو را از اول تا آخر با دقت گوش کردید به دیگران فرستونید، به دیگران روان کنید، پادلیسا کنید، در استوریا ها مونید و بعدا نفرانی که شهروند روسیه هستید دونید که مینترود وزارت مهنت یعنی که درباره مثلا سوسیال защита пособия گرفتن، کمک پولی ها، درباره مثلا اینوالید گرفتن، درباره یاردم پولی ها به اینوالید ها، انمی وزارت به همه انمی سوال های شما جواب میدهد. شما می توانید که این ویدیو رو با زیاد هموطنان روان کنید، با زیاد شناسا روان کنید، شما ثواب میگیرید، یک کاری نیک میکنید. بعدا نفرانی که سوال داده درباره مد کپیتال، من ویدیو پیشنهاد کردم به شما. مد کپیتال یعنی گوسدوما در مجلس های کلان با دیگر مثلا بحث و مناظره کردن که شهروندان دیگر دولت ها اومده مد کپیتال میگیرن تا 1.5 میلیون مثال عریضه ها پیشنهاد میشه در یک سال، مد کپیتال رو میگیرن باز گشته به دولت خودشون میروند. مد کپیتال رو گرفته مثلا خونه میگیرن، زمین میگیرن، در میگیرن، بعضیش مقصد که استفاده میبرن با گشته به دولت خودشون میروند. و برای همین به خلاصه اومدن که به نفران نیتیان که زن شهروند روسیه باشد، فرزند در روسیه تولد شده باشد و اون پول مد کپیتال به همون فرزند و به همون زندگی خودشون خرج شود. گفته خیلی بحث ها زیاد است، همه این رو وقت ندارم در ویدیو گپ زنم. نفرانی که به نفرانی که لازم است که پرتر فهمن، من فقط در یوتیوب رایگان به پول همه خیلی کوتاه مشخص به شما میفهمونم و با واتساپ مثلا من کارهای ضرور رو میفهمونم و نفرانی گلاسوی روان کنید ضرور باشید و در یوتیوب به پول رایگان مصلحت میدیم. و وقتی که سوال ها می نویسید در پایان کامنتار مشخص کنکریت نه فهموتر نویسید تا که سوال های شما رو فهمیم جواب دهیم. بعدا سلامتی باشد، وقت باشد، چی نویگری باشد در خانون، چی خبرها باشد، کوشش میکنم برای شما در همین کانال یوتیوبم پیشنهاد کنم شما ببینید و استفاده برید. و غیر این سوال های تکراری در جواب ندادم ملال نشوید. دانید که در کانال یوتیوب من ویدیو است، ویدیو پیشتره رو بینید، خودتون استفاده برید. در امان الله باشید.
خداحافظ.